фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озод ва таъин намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. абдуллозода орзу зинатулло аз вазифаи муовини раиси суди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озод гардида, раиси суди шаҳри хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон таъин карда шавад. зуҳурзод неъматулло ҳиммат аз вазифаи раиси суди ноҳияи нуробод озод гардида, раиси суди ноҳияи дӯстии вилояти хатлон таъин карда шавад. ғафориён тоҳир ваҳоб аз вазифаи судяи суди шаҳри бохтари вилояти хатлон озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе таъин карда шавад. шамсуллозода абдурашид маҳмадсаид аз вазифаи судяи суди ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе озод гардида, муовини раиси суди ҳарбии гарнизони душанбе таъин карда шавад. ҷумъахонзода рустам ҷумъахон аз вазифаи раиси суди шаҳри хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озод гардида, судяи суди ноҳияи қубодиёни вилояти хатлон таъин карда шавад. муҳаммадзода рустам мухторӣ аз вазифаи судяи суди шаҳри панҷакент озод гардида, судяи суди ноҳияи панҷи вилояти хатлон таъин карда шавад. ғафурзода манучер абдурасул аз вазифаи судяи суди ноҳияи рошқаллаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озод гардида, судяи суди шаҳри леваканти вилояти хатлон таъин карда шавад. раҷабзода муроҷҷон аз вазифаи муовини раиси суди иқтисодии шаҳри душанбе озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи ҷаббор расулови вилояти суғд таъин карда шавад. гулзода саймаҳмуд сафаралӣ аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти хатлон озод гардида, муовини раиси суди иқтисодии шаҳри душанбе таъин карда шавад. мирзозода неъмат мирзо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи судяи суди вилояти хатлон озод карда шавад. сафарзода акбаралӣ шулаш аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри турсунзода бо хоҳиши худаш озод карда шавад. муъминзода зоҳир тоҳирӣ аз вазифаи раиси суди ноҳияи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон бо сабаби содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 18 июли соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани маҳмад шозода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. маҳмад шозода фарҳод абдураҳмон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 18 июли соли 2024. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи директори институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи аҳмади дониши академияи миллии илмҳои тоҷикистон озод намудани убайдулло. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад убайдулло насрулло каримзода аз вазифаи директори институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи аҳмади дониши академияи миллии илмҳои тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо озод намудани воҳидзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад воҳидзода умеда сафарӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони синамо озод намудани набизода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад набизода наби алигавҳар бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони синамо озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сардори раёсати разведкаи ҳарбии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, муовини сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани расулзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. расулзода абдуалим нурулло
сардори раёсати разведкаи ҳарбии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, муовини сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 18 июли соли 2024. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Юсуфзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Юсуфзода Фарух Юсуф, муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Назирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Назирзода Абдуҷаббори Савзалӣ, муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо таъин намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Баҳром, роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи роҳбари намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар Федератсияи Россия оид ба муҳоҷират таъин намудани Азимӣ. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Азимӣ Дилрабо Амирқул, роҳбари намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар Федератсияи Россия оид ба муҳоҷират таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Каримзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Каримзода Равшан Азам, муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи директори муассисаи давлатии телевизиони синамо таъин намудани Шодизода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шодизода Муфарраҳамро директори муассисаи давлатии телевизиони синамо таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Муртазозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Муртазозода Аҳлуддин Қарахон, муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Муртазозода Ораз, муовини якуми директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Шарифзода Лоҳутӣ Шариф, муовини директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Қурбонов Бег Холович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Шарифзода Фарангиз Шариф, муовини директори маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 18 июли соли 2024.